Салом алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб бародаро, нафарҳое гуфта буданд ай Чехов ноҳияи Шоҳмансур ба навор гихона. Мо хона ёфтем дӯстон, ина ба навор мегирем. Шумо лайк монед, подписатсия кунед, обуна шавед ба канал. Хоб дӯстон, раҳи десен, раҳи пивзавод мешава, раҳи сини сеюм баъз мешава, раҳи бозори сизум. خب ای بالا سیم خونه میشوه سیم خونه میشوه خونه نوبتی ما در ناحیه شومنسور چخوف سری راه دوستان خونه با سه مغازین داره راه برآوردگان مغازینای قسم احتیاطی ماشین لاروک مغازه نمی تو پیش ترمینال بانکомат ҳамаи чизо қатъиян нарх даруни хона то'г'ри мегиранд дӯстон. Камера ҳаст, нашодхона. ҳозир медурем як маълумоти барои хондаро метавонем дӯстон. хоб ҷои магазин метавонед ай снабдурен раҳ дора, ай берунам раҳ ҳаст. ҳавли брӯчатка задагиай кад дора 4,6 сотиқ замин 9 дар хона 3 та санузел дора дӯстон. гуфтем ки 3 магазин канализатсия ҳаст. хона ба кирпичи пухтажони сохта шудааст ва баъзеаш лои 3 та кондитсионер ва ғайра чиза дора. медонем ӯзи мефаҳмидем дӯстон. 2 ошона хона бои парода хона обшин 9 дар хона гуфтем. боло да дӯстон 3 дар хона бисмиллаҳирраҳмонирраҳим медавем ба якум хона. ин хона зал аст дӯстон 7 ба 3 пол ламинат боло рамка фигура задагиай нашод асбобҳои хона чизи чора баъзе чизош меса баъзе чизош мегиранд дӯстон баъзе чизоша хона кондитсионер ҳаст. даро қати даборош хонаи дуюм бародаро полшам ламинат болам хирамка задагӣ аббой детрезаи тарафи хона размериш 6,5 ба 3. хоб якта дига хона иҷа комната ози кабинетиш кадагия дӯстон 3 ба 3 дирашавина мекунем чизи чора дора 3 ба 3 охе ремонтш ранги ами ремонтай дета лестница дора та ай пара лестница та ай тараф хоб якум ай тараф ҷои кладовка барои магазин чизи чора мондагиам дӯстон. اینجا دوتا خونه کدگی خونه حساب نمیکنه میره просто هم خیلی جای نشست.
3 ба 3 аст. Хеле араз мерӯшам. хуб, ростакӣ ҷои ҳоҷатхона, пойни кафе, кухня меша дӯстон. сеуним ба се. даруни кухня дар ҷои душевой буд дӯстон. ҳозираш дар хеле ҷои майдачайда кардагиам. ҳатта кафел ҳама турбо гузарондагиам. бӯйна хеле калидовка дида дорад айдарон. خب میریم به دیگر خانه ها دوستان. خانه ها را میبینین. اینجا هم چند در خانه است. یک چند نمون درختی تاک با چلی و کلون. سه عدد کندیشنر ها گفتیم. شش با سه. این خونش پول لامینات. رستکی کلیدو بشه دوستان. جای دوشه و حاجتخانه و واننا. خب از طرف دستی راست خیلی رستکیازی کلیدار میشود دوستان. رستکی یک در خانه، دو در خانه دای پره، دو در خانه دای پره، آبش 5 در خانه میشود. خب یکم خانه دوستان دای 3.5 با 4 پولش لامینات. چور با 2.5 دیگری خونش میشه. درون بدرون خونه خیلی حرکت کردگی. 4 با 2.5 خیلی توپی پول زدگی اینجا. 4 با 2.5 دو خونه درون بدرون. خب رستکیش میریم دوستان. یک خونه کلان 4 با 4. طرف دست چپمون دی در خونه دیگر بکنه می شود. 4 با 3.5 همین خونه که دیستیم. 4 با 3.5 پول لامینات. دیمگی خونهش 4 با 2.5 دوستان.
бахча отдельно ҷои душевой, ванна, ванна ва ҷатхона. хоб ҳама хонаҳоро дидем дӯстон. нархи навоша гап мезанем. номерои соҳиби хонаро мемонем. Кадоме ки чизе нафаҳмид, маълумоти пуррара соҳиби хона медиҳад дӯстон. як бор дига такрор мекунем. хона қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, Чехов, тарафи Зелёни бозор, кадоме медонам. сайри роҳ да 14-6 сотиқ замин, 9 дар хона, 3 санузел, 3 магазин роҳ да, обши 280 квадратни метраи дӯстон. Магазинатш 5 ба 3, ятш 4,5 ба 3, ята дигаш 3,5 ба 3. 280 квадратни метр обши хона, қати магазин, 3 кондитсионер гуфтем дора. нархи хона дӯстон $160,000 арзиши хона. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерои телефон 904 36 28 28. дар ин номеро занг занед, маълумоти пуррара соҳиби хона медиҳад дӯстон. кадоме ки чизе нафаҳмед, фикру ақидаҳои худатонро дар комментария нависен. мо ҳатман ҷавоб метиҳем дӯстон.